Салому алейкум дӯстон, ман ҷавони зодаи шаҳри Панҷакент ҳастам ва рости гап ман дирӯз баромади падару модару хоҳари Тавои Муҳаммадро дидам. Баъд аз дидани ин баромад ман хело асабӣ шудам, барои он ки нахоҳад фарзанд ҳамин гуна бошад. Чаро мо тоҷикон халқи меҳнатдӯст, ватандӯст ҳастем, мо фарҳанги бой дорем. Ин гуна ҷавон ба мо намезебад. Мо мехоҳем ки ин гуна ҷавон дигар дар ватани мо набошад, чунки ӯ нахоҳад ҳамин гуна фарзанд падару модари худашро рафта хабар нагирад. Ин гуна ростигап ба мо намезебад. Марг бод ба ин гуна фарзанд. Ба мо даркор нест ин гуна фарзанд. Ва ман мехоҳам ки ба ҷавонони ҳозира маслиҳат диҳам ки мисли ин гуна ҷавон рафтор накунанд. Чунки мо Тоҷикистон ватани хело бузург аст, хело пешрав аст ва мо мехоҳем ки ин гуна фарзанд дар ватани мо вуҷуд надошта бошад ва маслиҳати ман ҳамин аст ки ин гуна корро такрор накунам.